бино ба тақвими чинӣ рамзи соли 2019 хуки зарди заминӣ будааст. аз инҷост ки дар тақвиму дигар савғоти солинавии русҳо акси хук бисёр ба чашм мехӯрад. имсол дар байни мардуми русия таваҷҷӯҳ ба хукҳои миниатюрӣ ва ё таври англисҳо мегӯянд мини пигҳо зиёд шудааст. мини пиги хурд дар кафи даст ҷой мегирад. Антон Залыгин чанд сол инҷониб 2 мини пигро нигаҳбонӣ мекунад. Бонифатси ва Барклай тахминан 30 килограмми вазн дошта, калимаи миниатюрӣ барои онҳо муносиб нест. ин ҳайвони хонагии калон аст. дар ибтидо вақте хурд аст, сарашро боло намекунад. баъд худро ором ҳис карда ба тахриби деворҳову мебел шурӯъ мекунад. онҳоро бояд тарбият кард, ба назди табиб бурд. вақте дар хона нестед, ҳамсоя метавонад ки саг ва ё гурбаи шуморо ғизо диҳад. аммо фикр намекунам кадом яке аз ҳамсояҳо розӣ шавад ки дар замони набудани шумо хуки шуморо ба хонааш роҳ диҳад. ба қавли Залыгин бисёриҳо ин паҳлуро фикр намекунанд ва хуки миниатюрӣ мехаранд, вале вақте ҳайвон бузург шуд, намедонанд бо ӯ чӣ кор кунанд. ҳар кас мехоҳад ки дар арафаи соли нав бо хук сурате дошта бошад. ман дар ёд надорам ки соли хурус ҳама ба харидани хурус таваҷҷӯҳ кунанд. вақте хуки миниатюрӣ 2-3 моҳ аст, дар кафи даст ҷой мегирад ва ҳар кас мехоҳад бо он сурат гирад. баъд бо он чӣ кор хоҳанд кард? бо ин саги бини калон. раиси театри хукҳои миниатюрӣ Ксения Ремезова бо Залыгин мувофиқ аст. нигоҳубини ин навъи ҳайвон ташвиши бисёр дорад. ӯ мегӯяд ҳозир минипик харидори бисёр дорад, аммо дар моҳи январ шумори зиёди онҳо дар кӯча мемонанд. хеле нороҳаткунанда аст ки ин ҳайвонҳоро истифода мебаранд ва сипас баъди муддате аз онҳо шона холӣ мекунанд. ҳоло январ ҳам наомадааст, вале мо аллакай 4 хуки миниатюриро пас гирифтем. якеро ба каси дигар додем, яки дигараш бемор аст. дар моҳи январ барои 2 тои дигараш соҳиб пайдо мекунем. ҳам Ремезова ва ҳам Залыгин мегӯянд ки парвариши хукҳои миниатюрӣ ташвиши зиёд дорад, вале агар инсон ин мушкилотро пушти сар кунад, минипик ҳам ба соҳибаш лаҳзаҳои хотирмону мусбат ҳадя мекунад.